Рӯзи 24 декабр мақомоти шаҳри Исфара аз тахриби дурбинҳо ё худ камераҳои назоратӣ дар минтақаи марзии ҷамоати Чоркӯҳ хабар доданд. Онҳо бо нашри чанд аксу навор дар ин кор сокинони деҳаи қирғизнишинро айбдор карданд. Зубайдулло Шомадов, сухангӯи мақомоти шаҳри Исфара, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, нисфирӯзии 23 декабр чанде аз сокинони қирғизтабори деҳаи Куктоши вилояти Ботканди Қирғизистон ду адад камераҳои назоратии мутааллиқ ба раёсати марзбонии деҳаи Сомониёнро тахриб карданд. Як адад камераро шикаста ва сутуни камераи дуюмро бо арғамчин кӯшиши афтондан карданд. Дар натиҷа ин ду камераи назоратӣ корношоям гардидааст. Мақомоти Қирғизистон ҳанӯз ин ҳодисаро шарҳ надодаанд. Дар наворҳое, ки мақомот дар ихтиёри Радиои Озодӣ гузоштанд, дида мешавад, ки як дурбинро рӯзона ва дигариро шабона вайрон кардаанд. Шомадов мегӯяд, дар камераҳои назоратии ҳамшафат баръало дида мешавад, ки ин амалро кӣ содир кардааст ва таҳқиқот дар ин замина оғоз ёфтааст. Раёсати марзбонии Кумитаи амнияти миллӣ ҳодисаҳои ахири марзиро дар як баёния амалҳои иғвоангезонаи сокинони ҳамсоя кишвар номид, вале дар баёния дар бораи тахриби дурбинҳои назоратӣ чизе гуфта нашудааст. Ба гуфтаи сокинон ва мақомоти расмӣ, ин камераҳоро пас аз муноқишаи ахири марзӣ дар моҳи апрел ва май сарҳадбонони тоҷик барои назорати марз насб карданд. Танҳо дар кӯчаи марзии деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳ 13 адад чунин камераҳои назоратӣ мавҷуд аст. Аз ҷониби дигари кӯча, ки сокинони қирғизтабори деҳаи Куктоши Ботканд зиндагонӣ доранд, камераҳои назоратии раёсати марзбонии Қирғизистон гузошта шудааст. Тоҷикистон бо Қирғизистон 970 километр марзи муштарак дорад, ки ҳамагӣ 519 километри он аломатгузорӣ шудааст. Ба далели мушаххас набудан ва аломатгузорӣ нашудани марз, байни сокинони наздимарзии ду кишвар бо баҳонаҳои гуногун низоъ сар мезанад. Дар охирин низоъ, ки рӯзҳои 28 апрел то 1 майи соли ҷорӣ рух дод, 36 шаҳрванди Қирғизистон ва 19 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шудаву аз ду ҷониб бештар аз 200 кас маҷрӯҳ гардид. Ду ҷониб якдигарро дар сар задани низоъ гунаҳкор донистанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.